ина бародаро полни фасада мо задем тамом кем. ҳозир бояд шланқати об бизанем танаи семента баъд фасад задан ира обязательно об мезанем ки шох шава. пеши обзанӣ хостум навор кунам пешкаш шумо бигардон баъдан бо обуш мезанем. ва фикрҳои худтонро метавонед дар комментария бинависонед бародаро. фикрҳои ҳар як шумо барои мо муҳимай. ин пишти хона аилав то улова фасад қатина битунора краска кардем. ҳозир ин тарафиш ин иҷа ҳар ҷо об задем бояд доғош битова. даст қати об зем тари даст қати мақсад қинай насос қати обуш мезанем. ҳама ира ду бор се бор бояд об бизанӣ мақсад шох шава. баъд фасад зан дига ира на светиш гум мешава на борон да мерез. ин пешхона ина пешхонаро задем полни тамом кардем. пешхона тайёрай. ҳозир пиша як трезаи дига монда откоси амура задесем иншаалло ки тамом дига. ва фикрҳои худтонро метавонед дар комментария бинависонед. бачаҳо чанд лайкҳоро бимонед ва дар канал обуна шед. касоне дар ҳамихе ремонтҳо махфулай метавонед дар ватсапи мо бинависонед. нашоти нарх наво суҳбат мекунем, ремонт ҳам мекунем бародаро. ва материали фурӯшиам дорем. семент, краска, аппарат чизе ки дар корай нашоти фасад фурӯшӣ дорем. иншаалло ки доставка ҳам мекунем. кадом шаҳр ноҳияе бошад доставка ҳам дорем. ина пешхона ҳама қоидавиай. ина пешхона и бари хона. и бари хонарам як трезаи дигаш монда омуша краска бизанем иншаалло тамом дига. фасад беҳтарин омадагиай. вай пешбинӣ ай камерада живой бинӣ дига. ҳозир фақат гирди нами трезара задан дар кор краска полни кори мо дига тамом ҳозира шуда.